Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадин ҳама каса ба канали ман. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани пончик бо рецепти мачхелик тайёр мекунам. Мехоҳам барои шуморо меётиям: ним литр шир, 5 қошиқ шакар, 1 дона тухм, 1 кило, қариб 1 кило орд мерава ва каме рӯған. Рӯған як 4-5 қошиқ тақрибан мерава, бисёри бад не. Ва як қошиқча дрож. Камакак намакам андозен дӯстони азиз. Бисёр не 4 донак намак барои як таъми худа дора дар ҳар як звола. Камтарак ман андохтам. Равған метонед шумо маргаринам андозен об карда ё дар ҳарорати хонамон мулоим шуда баъди шӯридани хамир ҳамроҳ мекунем. Метонед. Ваям беҳад назм мебӯя, маргарин қатъиян беҳад хушрӯ мебӯя. Равғани ҳамихел растанӣ алейна нами намудоам беҳад инам назм мебӯя. Варианти беҳтаруш равғани маргаринай. Ай маргарин беҳад бо ковоктар мекуна. Ма маргарина дар холодильник буд набуроварда будам, баъд ай ҳами андохтам. Лекин бисёр вақто ҳами обични равғани алейна мекунам. Ҳами равғанои растанӣ. Анам хел дӯстони азиз, баъди шӯридан бинед на сахтай, на систай бо равған аз даст ҷудо мешава. Камтари дига ҳамихел мехелем хамира, то ки сахтарак шуданша. Худаш дар равғанам мекаша ва камтар бо сахтарак мешава. Баъд мемонем то расиданша расид, пухтана сар мекунем. Ина дӯстони азиз, орча ба чашми худ андозен тақрибан 1 кило мерава. Ана хамири мо расид, беҳад хамири мулоими хушрӯи мях ки меган ку ҳамихел хамири маҳин. Ҳамихел як намуд меиста гирдшакл тамом дӯстони азиз. Камтар дига мемонем рӯ мегира. Ҳамихел мемонем рӯ гирифт тамом. Бинед бо мондум я бе ҳамо косача я 3-4 дақиқаи дига истод, то ки хамир дар танаи чӯб начаспа. Рӯш қоқтар шава. Анамихел рӯ ки гирад тезда тунук мешава. Анамихел бе ягон чима тунук кадестам, на равған шакидам, на орди болоша кардам. Поён шуда камтар амо орди пеш кардагим. Орд умуман хел бисёр накадам болошда. Шумо агар ки ҳамихел коврики резини надошта бошен, камтар қиинтара мечаспа, бо рӯған рост кунен. Ҳами тунуккуниша бо рӯған кунен. И коврики резини намечаспона, барои ҳамон ман рӯған накардам. Бисёр вақто мекунам дӯстони азиз, дар булучка мекунам равған, дар пирашкӣ мекунам равған, дар пончик накадам равған. Агар ки аз шумо хеле рӯи стол боша, каме равған кунед, бо кортон осон мешава. Тез мекунед, намечаспа. Инам хел боқӣ мондаша бо мегирем, бо хамира мехелем, мемонем, бо ҳамихел тунук карда, бо пончик ҳамихел бо ҳами шакл мебурем. Камтар орд кардам дар ҳами насадка, формочка. Дар формочка баъд осон шуд. Дар ҳами қолабаке ки дорем. Баъд бо насадка мобайноша ҳамихел гул буровардам. Пончик анами намуд мешава. Бо монен иста баъди буридан ҳамихел монен да як 10 дақиқаи дига иста то хушрӯ рӯ гирифтан шава. Вақте ки хушрӯ рӯ гирифт, ҳамаи зволаи дрождор, баъд ковоки мулоими хушрӯ мебиёя. ассалому алайкум занон ва модарони азиз, шуморо ба компанияи Фабелик ба кор даъват мекунам.
کار به نهایت آسان طریق تلفن آنلاین می باشد. وقتی من خواهش کردم که من کار میکنم به نهایت کار رو دوست میدارم، اما من معیوب گروه یک بودم، گفتم که رجیستراسیون کنم، اگر نکردن منو، یا دو نفر منو رجیستراسیون نکرد، این معیوب دستش کار نمیباید گفتن. من باز خواهش کردم، بعد یک نفر دخترک منو رجیستراسیون کرد. من شکرانه پروردگار کار کردم، کمانده ساختم، در کمپانی فابلیک دیرکتور شدم. بر ضمن این فرزندی معیوب دارم. من بسیارتر دارو می خریدم، دارو استفاده می برم در خانه. شوهرم کار میکند و برای ما دارو می خرد و تنها زندگی خانمون پیش میبریم. چیزهایی که ما در دل آرزو داریم اما دست ما نمی رسید. شکرانه پروردگار حاضر که من دیرکتور شدم، 350 سومان نفقه می گرفتم. الحمدلله حاضر 10 برابر و زیاد می گیرم. هر 21 روز پس من 8000 تومان می گیرم معاش. در کمپانی فابلیک نه تنها کسمتیکا هست، بلکه بسیار چیزهای زیاد هست. می توانند لباس خرند، می توانند تمام چیزهای خانه‌شان را دسترس کرده می توانند. من داروهایم رو بسیارتر از کمپانی فابلیک می گیرم. کسایی که خواهشمندند می توانند با من در تماس شوند. دوستان عزیز، شنویدین از زبان این مادری مهربان که با زمی این قدر بیماری نگاه نکرده به شرکتی با نفوذ فابلیک کار در آمدگی‌اند. شما را میتونین دوستان عزیز کار کنین و تمام لوازمات‌های به خود درکاری را از اینجا خریداری کنین. نمرشون در روی اکران موندگی، نویسین، هم صحبت شوین، در تماس باشین و این اپا رجیستراسیون را безплатно میکنه و обучение چیزی که خودشون آموختگیان برای شما میفهمونن. حتما شما هم یاد میگیرین، بی‌طرف نباشین دوستان عزیز. رحمت کلام برای دستگیریتون. انا میخل خمیره بالاشا میپوشونیم، پونچکو را بریدگیم، میسته 10 دقیقه تا رو گرفتن شه. روغن تصبان میکنیم دوستان عزیز. انا میخل 2 دانه اول میاندازیم، میبینیم که تصبش چخیله، بعد چورتا میبره در همین کاسه پختستامه. تیز پخته میگیرم. انا میخل کفایه. алобуш баланди бадам нестай, пасти бадам нест. дар мобайн. намхел ҳар ди тарафша нигоҳ карда мекобем, то ки сурхи бад нашавад. анамхел тилоранг аллакай пухтагиай. мондагиша дӯстони азиз ма гирифтам, булучка мекунам. барое ки хела ҳамин ним литрши беҳад бисёр шуд ва боқӣ мондаша булучка мекунам. чойхӯраки гудакода ма саҳар қати тайёр кардастам. баъди бомдод барои кудако саҳар қати мехезанд, як чизи бо лаззат мехоҳанд истеъмол кунанд. анами ҳами зволаи пончик мо чанд чиз тайёр карда метавонем. як звола чанд намуд ширинӣ ки бо дрожжай. инами намуд булучкара беҳад кӯдакои ман нағз мебинанд, бисёртар тайёр мекунам. бо варёнка дорам нағз мебинанд. ҳами ширинак боша, аммо ширинша беҳад бисёр нағз мебинанд. ин аз сабабе ки дарунашда шакар кардастем. вақте мепаза дар даруни зволаам дора шакар, бо дар даруни ҳами печонданаш мекунем дар хамир, беҳад болаззат мешавад. чанд бор ин намуд булучкара нишон додагим. чанд намуд булучкаора дӯстони азиз дар канали ма ҳастай. кадомида ки рецептҳои ма маъқул боша, лайк монед, дастгирӣ кунед, фикрҳои худтона дар комментария нависен. интизорум. подписчикои наве ки ба канали мо обуна мешаванд, бисёр рецептҳоро мепурсанд. бисёрии чизои гуфтагӣ шуморо ма пухтагим. ҳами поён рафтан гирем видеоҳои усолара бинен. чанд сол пеш ҳастай бо ба наздики усол бисёртар рецепт сёмка кардагим. ҳамаш ҳастай. тамошо кунед. ҳамаи ин меҳнатҳо барои шумо, аз шумо фақат дастгирӣ. ами хел глазур кардам. шумо метавонед ки сахарни пудра кунед. ягон фарқият надорад. ин глазуре ки ман кардастам маззаи таъми шоколада дорад. шумо метавонед шоколада об кунед, тар кунед, варёнкара ҳамахел мулоим кунед, бо қошиқ бикобед, ҳамахел тар кунед, болоша чормағз
кушен. Иам бо як идея нағз мешава, бо лаззат мебӯя. Ширинаки хушрӯ мебӯя. Ана ми тарз булучкоҳо пухта шуд. Булучкоҳо мулоимак омадагия. Намихел 2 намуд ширинӣ барои субҳона. шумо ҳам тайёр кунед барои оилаи худтон бо фарзандҳо шишта нӯши ҷон кунед. ягон мушкилӣ надорад дӯстони азиз. шумо метавонед хамира шаб шурида монед, саҳар барвақт хеста мепазед свежи. ина булочкаро бинед. беҳад булочкаи меҳки омадагия. мулоимак. раҳмат ба он касоне ки комментарияда беҳад суханои нағз менависанд. раҳмати калон бисёр апаҷоноай, беҳад инсонои нағз ва хоҳарҳои азизам дорам, ҳам дар ватсап менависанд. беҳад подписчикои меҳрубон дорам. ҳазор раҳмат ба ҳамаи шумо. дӯстони азиз, шурӯъ мекунем ба як намуд хӯриши бо лаззат ва осон тайёркун. осонак тайёр мекунем. ҳамаи чизоша як бор меҷӯшонем, мегирем, тамом. фақат ҳамаша бо тёрка мегзаронем. 1 та сабзи калон, 3 картошкаи мобайн, 3 дона тухмои калон, 1 та лаблабои калон, 1 дона бодиринг, нахити сабзи консервашуда ва майонез. аввал картошкара мекунем. барои картошка сахтара поёнда ҳамихел чизи сахтар дар корае ки ба қувват карда монад. аз таги ҳами хӯриш биёя, беҳад болош да чанд қабати ки ҳам биёя, рости хушрӯ меиста. кам макаки намак мечӯшем. вақте ки тунук мекунем, кам тараки. ҳар як қабатшда намак ҳатман, кам тараки. ина мехе дӯстони азиз, боло ба боло мебиёя. ин салата ма дар каналам кардагиам, камтар рецепташ дигартарай. ҳозир дар ҳамин салат ма бодиринги салёнира куш кардам барои таъмаш дигар шуда. манам хе дӯстони азиз, майонеза ба қошуқ давомшавиҷаша мекунем ки барои ҳамаи ҷош як хел майонез шава. камтар картошка сахта ҳамаи ҷошда биёя. картошка ҷӯшондагӣ дар ҳисоби ки мисли тухмборӣ вақти тёрка кунем мулоим намеиста, камтар сахтар меиста. манам хел камаке ки намак ҳатман. бо ягон кас ҳастае ки ягон чизи дигар таъби дил доранд, мурғ мехоҳанд, ягон чизи дигар мехоҳанд, сир мехоҳанд қуш кардан, ҳамроҳ кунен, ҳеҷ гап надорад, бо лаззатш дигартар мешавад. ба фикри ман ин намуд хӯриш барои одамое ҳастанд ки умуман гӯшт намехӯранд. дар ҳамин намуд хӯришҳо гӯшт ва мурғ намехӯранд, калбасарам намехӯранд, ҳамхали салати авашной мегӯянд. мода хӯриши сабзавотӣ, ҳама сабзавотҳои ҷӯшондагӣ. намехе мебӯя. ҷои тухмашда ба қошуқ намекунем, барое ки тухм систай дарав мечаспа қошуқда. бодирингам анамхе тёрка, ҳамаша як намуд тёрка мекунем. бодиринга ҳами ҳар ҷо мемонем ки то ки як таъмаш буроя дар даруни салат. бас бисёри ба дар кор нестай. дӯстони азиз, ҳозирашда камтар лайкмонӣ сусшудагия. подписчикое ки моиқа меҳнат мекунем барое ки лайка намемонед, дили морам хунук шудаанд мегира аз видео съёмка кунӣ. лайка бимонен, дастгирӣ кунен. лайк ягон чӣ мода наметия, фоидаам надора. ҳамиқа фоидаш барои чия?
барое ки видеои мо падилитса мешава, бо як бонуи дигар мебина, як зани дигар мебина, як ритсеп бахча ёд мегира. намеқа мода фоида дора, хел фоидаи пулӣ надора. Дӯстони азиз, барои ҳамо дастгириро фаромӯш накунед. вақте ки мебинӣ ки дастгирит кардан, вақте мебинӣ ки комментария навистестиян оиди фикрҳои худшон, ҳар як комментарияву лайк тамошобин ба мо хеле зарура, хеле шод мешавем ки бо ҳавас кунем ҳамин хел видеоро барои шумо пешкаш кунем. вақте мебинӣ ки дастгирӣ намекунанд, дигар меҳнатҳои кардагӣ қадр намешавад, хеле дили одам пеш намерава ки ягон чи навбо навор кунӣ. раҳмати калон ба он шахсоне ки дастгирӣ мекунен, комментария менависен, барои лайк, барои ҳама тарафа дастгирӣ мекардагиҳо ҳазор раҳмати калон. ҳама меҳнатҳо барои шумоа. ва як чизи дигар дӯстони азиз, рекламара ҳами фаберлика кардестам, ҳам як кас ба ҳамаи хотир сабаб мешава, соҳиби кор мешава. як кас як чиз мехоҳад бихара, одамои боваринокан, ҳамаш ягон ҷои дурӯғ надорад. дӯстони азиз, ҳастан як кас дар сабабгори кори ваё мешавӣ бо нағзай, ҳам барои пешравии канали мо бояд бошад. дӯстони азиз, рекламара нагзаронда тамошо кунед. вақти шумо гузарондед, канали мо қафо мезанад, канали мо пеш намерава. барои ҳамун 1-2 минуте ки реклама ҳай, тамошо кунед, дастгирӣ кунед, ки то ки ма реклама ки кардам бо тез видео шудан мегира барои шумо. намеха дӯстони азиз, ороишаш анами намуд омад. оддӣ намехел як намуд ба мисли торт дар як зодрӯза, як маъракаҳай, ягон ҷамъомада тайёр мекунед. беҳад намудаш хушрӯай, намудаш дилкашай, ҳам дастархона беҳад ороиш метиҳад.